Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед ва дар номерҳои поёнбуда WhatsApp ҳаст муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстони азиз. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон, Гранзавод, роҳе ки мебинед роҳи Корбон аст дӯстони азиз, аз ин роҳ роҳи пост, роҳи Мошинбозор Қирған мешавад. Хонаи фурӯшӣ бошад дӯстони азиз, ана ҳамин тараф ростаки бинои 5 ошона, хона дар 3 ошона қарор дорад, 4 дар хона 120 квадрат аст дӯстони азиз. Мағоза, магазини ҳаёти нав мешавад дӯстони азиз. Ростаки мерем, бино ростаки метобад. Хоб, масҷид, мағоза дар наздики хона ҳаст дӯстони азиз. Якуми квартирае ки ба навор мегирем, квартираи 2 ошона аст. ҳозир рафта пеш аз навор мегирем. Хоб дӯстони азиз, роҳе ки бебинем, роҳе ки дар омадем дӯстони азиз, Гранзавод гуфта мағозаи ҳаёти нав аст дӯстони азиз. 100 метро ана пешаш дӯстони азиз, мағоза ростаки ба ҳамин стена забор мебинед дӯстон. Як бинои 5 ошона аст дӯстони азиз. Аз ан ҳамҷо аз дурии мақсад биноро мебинем. Хоб, ҳозир пеши бино мерем дӯстони азиз. Нигоҳ кунед, аз ин тараф ҷои нишаст дорад дӯстони азиз, ҷои мошин парковка 5 ошона аст. Хонаи мо дар 3 ошона қарор дорад. Тирезаҳояш аз тарафи пуш, аз тарафи бар аст дӯстони азиз. Меравем ба сӯи хона дар наздики ана ҳамин территория дӯстони азиз. 2 мактаб, 2 масҷид ҳаст. Мағоза, мактаб, масҷид мушкилӣ нест дӯстони азиз. Медароем ба даруни хона. Хоб дӯстони азиз, ана ба лесинса баромадем. 3 ошона, 3 ошона мебинем дӯстони азиз. Падес ранг бор кардаган. Ана ҳамин 3 ошона ранг бор дорад дӯстони азиз. Хоб, дар як падес 10 квартира аст дӯстони азиз. Хонаи фурӯши мо, квартираи фурӯши мо пеши пажаркада ҷойгир аст дӯстони азиз. Ана хирост тарафи дасти рост мерем. Ана ҳамин хона фурӯши аст дӯстони азиз. Аз ин бар мебинем ҷои пажарка ва як балкон бинем. Пажарка мешавад. ҳозир дар омада хонаро ба навор мегирем дӯстони азиз. Хона 2 ошона квартира аст дӯстони азиз. Квартираи 2 ошона сохти заминӣ бурӣ. Хоб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим медароем ба дарун. Ростаки як калидор мешавад дӯстони азиз. 4 дар хона 120 квадрат. Якум калидор аз тарафи дасти рост як зали калон мешавад дӯстони азиз. Як зали гастивой, як тиреза аз пушти бино мешавад. Хоб, дар ин ҷо чизи чора спални ва телевизорҳои мониторҳои калон аст дӯстони азиз. Нархҳо без чизи чора мемонем ва ба чизи чора мемонем дӯстони азиз. Об свет мушкилӣ надорад. Ростаки аз тарафи дасти чап мебинем як санузел мешавад. Ремонташ хуб аст дӯстони азиз. аз дар ростаки медароем як кухни мешавад дӯстони азиз. Кухни гарнитур. хоб, анаку ба 2 ошона мебарем дӯстон. дар ин бино танҳо 2, 3, 4 ошона ҳамаи квартиро 2 ошона ам дӯстони азиз. 1, 5 1 ошона ва 2, 3, 4 ошона ҳама квартирашон 2 этаж ам дӯстони азиз. хоб, дар боло мебинем дӯстони азиз 3 комнатаи спални аст. як холи калон. Якум спални. нархе ки мегем гуфтем ба ҳамин стенкошам мақсад места. як спални дигар.
хонаҳои калон аст дӯстони азиз, 120 квадрат аст. Сеюм квартира. Як трежа дорад дӯстони азиз. Инҷо бошад як ҷои стенка, ойна аст дӯстони азиз. Як спальни компактни. خب خانه رو دیدیم دوستان عزیز. یک بار تکرار میکنیم که در یکم آشیانه یک سانوزل کухни آشخانه بگیم، یک زال، در دویم آشیانه باشد، 3 در خانه، آبشی 4 در خانه. عین حال ما قرار داریم در ناحیه فردوسی پایین کاروان گراند завод. خب از مغازه حیات نو تا خانه دوستان 150-100 متر راه است. бинои 5 ошиёна хона дар 3 ошиёна қарор дорад. 4 дар хона гуфтем 120 квадрат. 2 мактаб аст дӯстон дар наздикии ана ҳамин территория, мактаби 116, 128. хоб дар як падеж гуфтем 10 квартира аст дӯстони азиз. нархи ин хона дӯстони азиз 610 000 сомон без чизи чора фурӯхта мешавад, боз муомила дорад. нархи дигараш бошад 660 000 сомон ба чизи чора фурӯхта мешавад, боз муомила дорад. хоб 660 000 сомон нигоҳ кунед дӯстон. мониторои калон аст, телевизорҳо, спалиҳое ки дар боло диден, стенка, кресла, диванҳо местад. мақсад бисёр чизо дар ин нархи 660 000 сомон местад дӯстони азиз. беғаз аз ин чизоро агар минус кунем 610 000 сомон бе ҳама ҳамин чизоро мақсад холӣ мекунад, 610 000 боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 938 93 72 00. як номер дигар расӣ аст дӯстони азиз, +7 929 62 23 169. дар ана ҳамин номерҳо ватсап аст дӯстони азиз. таърихи ватсап занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулки ана ҳамин хона медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. хона маъқул шуда бошад лайкро зер мекунем, комментарияда баҳогузорӣ менамоем. квартираи 2 ошиёна аст дӯстони азиз. хоб раҳмати калон барои диққат. дар паноҳи худо бошед.